салом дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кониводом аст. Дар тарафи Петупинҷо. Дӯстони азиз, хона дар тарафи Петупинҷо аз 5 хона иборат аст. Аз ҳам зали калонтарин 13 метр мебошад. Нархи хона 600,000 сомон, яъне ки ба русӣ 4 миллион мешавад. Боз хай савдо мешавад. Дӯстони дар рӯи экран номерро дида истодед, ба ҳамин рақамҳо ба тамос баромада савдо хоҳед кард. дӯстон, дар ин хона ҳеҷ кас зиндагонӣ намекунад. Барои ҳамин сабаб дар шаҳри Русия ҳастанд, мехоҳанд ки ин хонаро фурӯшанд. дӯстони азиз, ҳама каса як дастгирӣ мекунем. бо мо буданро ҳеҷ вақт фаромӯш насозед. ва инчунин дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад, оғул дорад ва ҳавз ҳам дорад, оби нӯшокӣ. метр зали калон аст. ҳаминҷо бе чизҳо дода мешавад.